ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш теҷе. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 15та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки через имо васап ба мо равон кардан. Аз душанбе ҳастем ва заминҳои фурӯшам аз душанбе дорем. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред дӯстон ва дар комментари нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешниҳод мекунем. Агар шумо хел хонаи фурӯшӣ доред, ки замин ё квартира, ки мошини фурӯшӣ хоҳед реклама кардан, дар номери имо васап рӯй кунед. Бардини азиз, мо дар видеои оянда реклама мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 158 сомонӣ. Аз шумо хоҳиш мекунем, бардини азиз, агар имконият дошта бошед, ҳамин видеонавори моро дар имотон поделиса кунед, силкаша гирифта аимо дар имотон поделиса кунед. хела кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед. хонаҳои арзон, беҳади бад арзон бисёр дорем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Ленинский, дар 7 километр ҳисоб меёбад, дар Нефтяк. Дӯстони азиз, дар колхози Роҳатӣ, яъне ки участкаи Моичак, дар 5-6 сотик, қариб 7 сотик замин. Дӯстони азиз, 14 хона кардагӣ тайёрай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш ҳастай. хона беҳтарин ремонт кардагӣ бо сифати баланд кардагӣ ҳастай. хонаҳо 6x3 ва 5x чанд ҳамихе дарунашон калон ҳастай. гирди хона маҳкамай, обсвет ҳастай. дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтум, ҳоҷатхона ҳамашам қоидавӣ кардагӣ ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 570 000 сомонӣ, бо арзон мешавад. ҳамин хона срочно фурӯхта мешавад. беҳади бад клиент дорад, нарх навошад тоғри нагирифтад. дӯстони азиз, барое ки дар хона расход кардагӣ, ремонт кардагӣ, подвалам дорад, барои ягон банка мондагӣ. дар пешам дарахтои мевадиҳандаам дорад, беҳтарин кардагӣ. рақамҳои ака дар рӯи экран нишумай, рақамҳои имо ватсап шудаст. агар кадом метавонед харидор бошед ва рақамҳои Тоҷикистон шумо метавонед дигар маълумоти пурашагир қайтон муомилаи хуб мекунанд. обсвешам пасени ҳастай. марҳамат. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. дим хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Меҳрибон. дӯстони азиз, дар кӯчаи Захматобод. ҳамихе маълумот 2 сотиқ заминай, 3 дар хона кардагӣ тайёрай, обсвет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни дар дарунаш ҳастай. дар берунам аловхона дорад, анҷомхона дорад, ҳоҷатхона ва ҳамон беруниам дорад, обсветш ҳастай. дӯстони азиз, гирди хона маҳкамай, дарахтои мевадиҳанда дорад, чӯйлуби ангур, яъне ки решоткаҳои оҳанӣ, сафеди хушрӯ гулкатӣ гирдишам маҳкам ҳастай. дар дуруни хона ҳамаи шароитҳои зиндагиро муҳайё кардагианд. айстрали машина, консил ҳамаш аст. агар нарх навотон агар тоғри гира, ҳамаша қайтишон ҳисоб мекунанд. рӯи ҳавлии ситаишка бетон кардагӣ аст. дарахтои мевадиҳанда, як гала дарахтои мевадиҳанда, ки ҳосил доранд, ҳар сол ҳосил метиҳанд. ҳуҷҷатҳошам дӯстони азиз 100% бе ягон камбудия, яъне ки оформи карда метиҳанд. фурӯхта мешавад бо нархи $43,000 бо савдои хубам мешавад. кадоми харидори муомила мекунем гуфтагай. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои расмияшон ҳастанд, метавонед дигар маълумотша гиред. сеюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшии қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар қишлоқи Гулафшон 2, дар Бешкапа, поёни Сауна. дӯстони азиз, 5 сотиқ замина, як хоначаи 5x3 кардагӣ ҳастай, ки сохтмонаш нопурра ҳастай. обсветаш дар инҷа ҳастай, ҳамсои зиндагӣ кардесанд. лаби роҳи калонда қарор дорад, ҳуҷҷатҳошам 100%. хонаро фақат якта шукатур мекунед, якта дарша мечаспед, медаред зиндагӣ мекунед. ҷош ҷои нағзай, обсветаш ҳастай, ҳамсои зиндагӣ кардесанд. лаби роҳи калонда қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳошам бе ягон камбудия, нархаш шартномавия. дӯстони азиз, яъне ки бо маслиҳат карда мешавад. рақамҳошо дар поёни видео. агар кадометон ҳамин трактора хариданӣ бошед, ҷош нағзай гуфтагия, метавонед дигар маълумотша гиред. дӯстони азиз, бо шартномавӣ. агар шумо ҳамин хел хона ё ки замин, квартира, мошин доред, бардони азиз, дар номерои ватсап имо рӯй кунед. мо ранги нами акао ҳамаша реклама карда дар видеои оянда мепартоем. видеонавора то охираш тамошо кунед, лайкотонро фаромӯш накунед. чӣ хонае ки ба шумо дар корае дар комментари нависед, мо обязательно ба шумо пешниҳод мекунем. мегзарем баъдро ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшии навбатӣ мо қарор дорад дар ноҳияи 5, дар ҷамоати Озодагӣ, дар деҳаи Авангард. дӯстони азиз, дар 10 сотиқ замин 8 дар хона, яъне ки хонаҳои поён, қати хонаҳои боло ҳамаш ҳасоб 8 дар хона мешавад. 8 дар хона 10 сотиқ. аловхона дорад, ошхона дорад, ҳоҷатхона, ҳаммом, берунӣ ва дигаршам аст. чӯйлуби ангур, дарахтҳои мевадиҳанда, барои хона сиёҳашӣ кардагӣ ҳастай.
хонаҳои поёнашон бо семинблок бардошта карда дӯстони азиз қоидавӣ кардагиай. ду тарафи хона маҳкамай, дарвоза задагиай, пеши хона асияш кардагиай. беҳтарина дӯстони азиз ремонтам қоидавӣ кардагиай. оғули детажа дорад ва ҳай дигар маълумоти параша мегирем. хонаро ремонташ как надай фурӯхта мешавад бо нархи 600 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад, ё ки алиш бо хонаи дар 5 буда дигахи хона ва ё ки ягон квартира ки дар шаҳри Душанбе бошад алишам мекунем гуфтагай. навес дарахтон мебаранда ва рӯи ҳавлиам ҷои мошин, яъне ки ошхонаи дуруни беруни ҳамаш қоидавӣ кардагай. хона беҳтарин ремонт ва дӯстони азиз бисёр гап намезанем, хатон хеле дидесен. рақамҳои ҳаракат дар поёни видео имо WhatsApp дорад, метавонен дигар маълумота гирем. панҷум замини фурӯшӣ. панҷум замини фурӯшӣ бардони азиз қарор дар шаҳри Кӯлоб, кадом маҳалла, кадом ноҳия деҳаша нагуфтиянд. 6 сотиқ заминай бо фундаментош рехтага, як чанд дар хона бо як кам аз дигар 3 шебини майда бо санги калон ва дар дурни фундаментош шебинош уҷа рехтаги ҳаст дӯстони азиз. яъне ки фурӯхта мешавад бо нархи 45 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. дар инҷа об суёди шахсай ҳамсои зиндагӣ кардесиян, ҳуҷҷатошам 100%. бо камтар дигар арзон мекунем гуфтагай. мошино таксио тор ҳамҷара миян гуфтагай. бе ягон камудиай раҳашо дар қарибиш мактаб мағозаам ҳастай. хоҳиш кардагай беҳуда занг назан, агар кадоме ки харидори аниқ бошад бо арзон ҳам мекунем, муомила ҳам мекунем. рақамошон дар поёни видео метавонем дигар маълумота гирем. шашум квартираи фурӯшӣ. шашум квартираи фурӯшӣ дорем бардони азиз. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар 4 микрорайон доми 7 рӯпарои мактаби 98 кохи Нур Чашма. як хонага квартира аст дар дуюм ошона қарор дорад. 49 квадрати метрай, яъне ки метавонед дукоматакам кнеша об суёдаш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш қоидавиай, яъне ки навастройкаи беҳтарин ремонтам кардагаст. хай бо бадили хутонам мекунем ремонтча. фурӯхта мешавад бо нархи 192 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад гуфтагай соҳибаш. кадоми харидори аниқай наличи сумкати муомилаи хубам мекунем гуфтагай дӯстони азиз. рақамошон дар поёни видео агар кадоме метавонед харидор бошед якум этаж ҳастай, яъне ки як хонага дуюм этажда қарор дорад 49 квадрати метрай. рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти параша айхчон гирем. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшии навбатӣ мо бардони азиз қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз дар қариби 44 чашма қарор дорад дӯстони азиз. 10 сотиқ замина дар хона кардагиай. хона ремонти миёна дорад, барои зиндагӣ кардан мешавад. об суёташ ҳастай, бе ягон камудиай, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона ҳастай. ремонтиш миёна, гирдаш маҳкам нестай дӯстони азиз. хай дигар маълумоти параша мегирем. хона беҳади бад арзонай, яъне ки тирезаҳои пластикӣ часпондагиа мега соҳибаш. як тага калидорам дорад, хона дарунаш калонай, яъне ки барои як чанд одам зиндагӣ кардан мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 65 000 сомонӣ бо кадоми харидори аниқай бо камтарака дигар арзонам мекунем. рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумота гирем. ҳаштум замини фурӯшӣ. ҳаштум замини фурӯшии навбатӣ мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар поёни бозори Балх, яъне ки 950 метри ровна аями бозори Балх то ҳамин замина қарор ҳастай. ҳамин қарор метр гирдуш маҳкамай, яъне ки дарахт шундаги ҳастай. диҷа ҳамсоё зиндагӣ кардесиян, ҷош ҷои беҳтаринай. гирдуш маҳкамай, яъне ки об суёдаш бе проблемай. фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ дӯстони азиз. 2 сотиқи ровнай хона, 2 сотиқи ровнай барои хона кардан мешавад. ҳуҷҷатош 100% бе ягон камбуда гуфтагай. кадоми харидори аниқай гуфтагай бо 120 000 сомонӣ савдо ҳам мекунем гуфтагай. муомилаи хубам дорад. рақамошон дар поёни видео дигар маълумота метавонед гирен. агар шумо ҳамин хелдорен замини фурӯшии квартира ё ки намедонам хона ё ки мошин роя кунед, дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем ба қисми квартираҳои фурӯшӣ. наҳум квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Фирдавсӣ. духонага квартира аст дар дуюм ошона қарор дорад. 40 квадрати метрай, об суёташ ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидавиай. термикс дорад, кондитсионер дорад, мебел, холодильник, стиральни машина, хеле чиза дӯстони азиз, микроволновка ҳамаш қоидавиай. обуш пастияни ҳастай. хай бо дигар маълумоти параша мегирен. бо чизу чораш фурӯхта мешавад гуфтагай соҳиб. ремонтчам беҳтаринай, бе ягон камудӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ бо савдои хубам мешавад гуфтагай. дукоматагай. рақамошон дар поёни видео бардони аст. агар кадометон харидани бошад дар
райони Фирдавсӣ метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. Марҳамат. даҳум хонаи фурӯшии заминӣ. даҳум хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар ҷамоати Офтобрӯя бардуни азиз участкаи навай хонаи нав кардаги дӯстони азиз, яъне ки 10 сотиқ замин дорад, якта хона кардаги временка ҳастае ки бо семиблок бардошта сохтмонаш нопурра, фақат шкатур дар тирезаш ночаспонда. дар инҷа об светаш ҳастае бе ягон камбудӣ, ҳуҷҷатошам 100% будае. хона коробка бе ремонта фурӯхта мешавад бо нархи 80 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. хона техпаспорт дорад, гуфтагай 100%. кадом метавонед агар аям территория харидани бошед шаҳри Хуҷанд, яъне ки ҷамоати Офтобрӯя, рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гиред. бардуни азиз, лайкотро дареғ надоред, лайкотро назанед, чӣ хонае ки дар кор нависен албатта мемонед. 11 квартираи фурӯшӣ. 11 квартираи фурӯшии навбатӣ инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад бардуни азиз, дар Фирдавсӣ, райони Фирдавсӣ, дар 7 ахтар қарор дорад, яъне ки 7 ахтарда хай кадоме ки медонам хе чора ду хонага квартира аст. инаш дар 3 ошхона қарор дорад, 40 квадрати метрай, об светаш ҳастай, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, беҳтарин ремонтам кардага бардуни азиз, таъҷилан фурӯхта мешавад, яъне ки ҳуҷҷатошам 100% бе ягон камбудиай. дигар маълумоти пуррашам мегирем дӯстони азиз. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ муҳайё кардаги, агар нарх навотон тоғир гира ҳамаша қадитон метиҳанд, яъне ки агар ки арзон кунед мумкин ки ягон чизоша гиранд. хай бо дигар маълумотшам мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ, бо савдои хубам мешавад, беҳтарин ремонтам кардагиай, срочна юфтагай, беҳуда занг назананд. рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. 12 хонаи фурӯшӣ. 12 хонаи фурӯшии навбатӣ мо қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар ҷамоати Чоргул дӯстони азиз, яъне ки аниқтар маълумотош дар Пионерский дом 2 амихел маълумот додагианд дар пеши химзавод 4 сотиқ заминаи дар хона дорад дӯстони азиз, ремонти беҳтаринам кардаги аст. ровна 4 сотиқаи дар хона аст. ошхона, ҳуҷҷатхонаи беруниам дорад, ҳаммом дар беруна ва дар дарунам кардаги гуфтаги соҳибуш ҳуҷҷатош ҳаст. як тариқа калидор, кухонӣ, ванна дар дуруни хона ҳаст. ҳуҷҷатхона отдельни дар берунам бо кардаги дорем гуфтагиай. фурӯхта мешавад бо нархи 70 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. ман намедонам бахт чӣ хотири арзона. хай дигар маълумотша хитон мегирем бардуни азиз, дар поёни видео ҳастаи рақамошон метавонед дигар маълумотша гирен. агар шумо дошта бошед дӯстони азизам ки хонаҳои арзон дар мо роӣ кунед, бардороне ки хонахарам беҳад бад бисёранд, мо дар ва ё пешкаш мекунем ва ё сразам мехарам. марҳамат. мегзарем ба 13 квартираи фурӯшӣ. 13 квартираи фурӯшии навбатӣ мо инам дар пойтахт қарор дорад, дар шаҳри Душанбе, дар политехникум бардуни азиз. як хонага квартира аст, дар дуюм ошхона қарор дорад, 36 квадрати метр. агар хоҳед ки дутагашам мекунед тақсим карда, об светаш аст, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, канализатсия дорад. техпаспорти хона 100% бе ягон камбудиак, канализатсияи шаҳриам гузаронага аст. ремонтшам беҳтаринай, ошхона ҳамаш қоидавиай, ремонтшам нағзай. хона ҳамаи шароити зиндагиро дорад гуфтагаи соҳибшон. агар нарх навотон тоғир ҳамаша қадшон метиҳанд. рақамошон дар поёни видео дӯстони азиз фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ, бо савдои хубам мекунем гуфтага, беҳуда занг назананд. агар кадомтон дар кор бошад дар ҳамин яка занг занед метавонед дигар маълумоти пурраша гирем бардуни азиз. мо бошад навора давом медиҳем. лайкотона дареғ надоред, занед лайкотона. чӣ хонае ки дар кора нависен, агар кадомтон дар хонаи фурӯш дошта бошед дар номераи WhatsApp роӣ кунед, качествои баланд кардем мебиям, мо дар видеои оянда реклама мекунем. агар кадомтон надошта бошед WhatsApp, дар имо роӣ кунед. мегзарем ба 14 хонаи фурӯшӣ. 14 хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Ҷиникул, дар ноҳияи Дӯстӣ дӯстони азиз. 10 сотиқ замина, 4 дар хона ҳаст. хона ремонти миёна дорад ва бо як чанд дар дигар хонаҳои навдам фундаментош, рехтагаи проектош ва сохтмонош нопурра аст. дар инҷа об свет бе проблема аст. ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом берунӣ ҳаст бардуни азиз. дар ҷамоати Бисёлагӣ қарор дорад дӯстони дар шаҳри Нав. ҳамин хона 70 дарахтам шунодага дар дуруни заминаш 70 дарахти бодом дорад, яъне ки обши 50 сотиқ замина. агар ҳамаша харам гуфтага бо маслиҳат мекунем
ҳозираша нархш 10 сотиқ дар 90 сомон нархша. Агар ки бо бисёртар харидем наминҷа 50 сотиқ обша ҳамира маслиҳат карда мефурӯшем гуфтагия. Рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гиред. мегзарем ба 15-ҳам хонаи фурӯшӣ. 15-ҳам хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Қурбонзода дар қарибии Шаҳлоб қарор дорад. Дӯстони азиз дар қарибии бозор, қарибии вокзал, камтарак аз Шаҳлоб болотарак аст гуфтагия. 7 сотиқ замин дар хона кардагия. Хона дар тирезаи пластикӣ ҳастай, пластикӣ часпондагиан. Фақат рангу бораш мондагӣ аст. Лаби дайрода қарор дорад. ҷош ҷои нағз гуфтагия, ҷои сархим, природаи хубай. ремонти нопурра дӯстони азиз, ошхона, ҳоҷатхона ҳамон проекташ ҳастай. ва дигар маълумотша мегиред. Фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ ҳастай. Бо савдо ҳам мешавад гуфтагия. соҳибуш ҷош нағз гуфтагия. обуш бе проблема, светшам ҳастай. дар дуруни шаҳр дохил мешавад. 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. марҳамат, метавонед занг занед дигар маълумотша гиред. ин буд 15 хонаи фурӯшии мо. То видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.